наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи шаҳрвандии Тоҷикистон як зани ҷавонро, ки қасди худкушӣ дошт, аз марг наҷот доданд. Ин ҳодиса дар шаҳри Душанбе рух додааст. Зан қасд дошт аз қабати 15-уми як бинои баландманзил худро ба зер афканад. равоншинос бо худи ин зан суҳбат намуд ва кӯшиш намуд ки диққати ӯро аз кирдори мекардааш берун созад ва наҷотдиҳандагоне ки аз боло ба поён мефароянд, аз 16 ошона ба қабати 15 фаромадан, он занро ки дар даҳлизи тиреза буд, яъне дар назди тиреза буд, ба даруни хона тела доданд ва бо ҳамин тариқ ӯро ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ супориданд. сухангӯи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда гуфт, аз суҳбати равоншинос маълум шудааст, ки сабаби талоши худкушӣ кардани зан муноқишаи хонаводагӣ будааст. Зан 27 сол дошта соҳиби 2 фарзанд будааст. равоншиносони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда сабаби аслии даст ба худкушӣ задани одамон дар Тоҷикистонро асосан ба муноқишаҳои хонаводагӣ, қарздорӣ ва сар задани мушкилоти молӣ рабт медиҳанд. ҳамчун равоншинос вақте ки аммо ҳодисае ки дар аммо ҳодисае ки аммо одам ғалтидагӣ аст, мо агар амморо бо такроран вая фаҳмонем, вай ҳатман худа мепартояд. Мо ба дигар роҳ вая мебиёрем барои зиндагӣ. Вай ай зиндагиаш мумкин безор шудагия ки аммо кора кардани аввали мо дигар роҳ қати вая мефаҳмонем ки хай зиндагӣ ҳами хеле ҳама каса ҳами хеле ҳастанд, мешавад ҳами хеле чизода ки одам дар ҳамин чиз меғалтад. Хай бо хеле мефаҳмонем шавая баъд ба гап мегирем, оҳиста оҳиста чизаш да таъсир мекунем да майнаи сараш да ки ай фикри бигардаду фикри зиндагӣ да бидурояд. наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар соли ҷорӣ 5 нафарро, ки қасди худкушӣ доштанд, наҷот додаанд. тибқи омори Кумитаи занон ва оила, дар соли гузаштаи 2020 дар Тоҷикистон бештар аз 600 нафар қасди худкушӣ карданд, ки дар аксар маврид он боиси марг шудааст.